салом бинандагони азиз, як дарси дига баҳри шумо барои сохтани чихеле ки мегӯянд шапкаи YouTube, болои YouTube, сурати болое ки дар канал меояд. Дар канали YouTube размери ҳамун сурате ки болош дар меояд, основной сурата дар назар дорам. Чихел бисозем ки дар телевизор чихел битова, дар планшет чихел битова ва дар телефони мобилӣ вақте ки истифода мебаранд дуруни каналтон медуранд, ҳамун сурата қоида бисозем ки ягон ҷӯша хеле пачақ баридагӣ наям. Вақте ки сурата мемонен оформлени дуруни канала изменит карданда. Хай тамошо кунен, ёд гирен. Касе ки наметавонад, касе ки метавонад ки видеоро тамошо накунад. Раҳмат барои фаҳмиданатон сар мекунем. Якум хай даҷа як файл ҳаста. Добавить мекунам. Насиб боша ссилкаша мемонам дар таги видео, баъд скачать кунен метавонед. А Яндекс диска, я Google диска, ягон ҷо. Хай ко якум сурат добавить мекардагимон. Гӯшид формат PSD чи буд? Бинандагон 1 минут ждат кунед. Бачаҳо ждат накунед, го айғуро ҳаллу намекарда. Бинандагон бахшиш хато кардам. ҳуй мекунем, хай файл PSD ҷоамаи размера мондаги автоматӣ. Дар дуруни параметрҳои YouTube ҳам ҳаст, яхело ки скачат карда наметавонам, скачат карда гирифтагием. Чихеле ки дидестен дар ин ҷо формати TV кадаги телевизоре ки ба телевизори ҳам кас телевизори Android ҳаст бидрояд дуруни каналда обши гуфти гапҳо метавонам хеле полни позитсия ки тофтеста формати телевизора ина размераш чихеле ки даҷа нишон додагия барои размера гирифтан медроем Ctrl N хай мекунем как обычно создат размери заказ мемонем 300 сантиметра пиксел мекунем ширина 2560 ба 1440 ҳама размери калонаш амор окей мекунем хеле даҷа тофтестай сафед слой ҳушид основной сурати қафогие ки дар курдам любоям картинкаи ба дилтона мегирена баъд да ҳами размери додагимон подгонят мекунем амор окей мекунем слойро мечаспонем метонем да ҳами ҷои даркорӣ чико кунем бупартоемш худаш полни қолаби амуда чихеле ки дестен туғра мешавад якумш буд метонам айсар якте дига шаҳо мекунем слой нав чихеле ки дестен даиҷа барои ки мо да бутовоб чизи вай размерои гуфтагиш ира пака чашмакша мегирем што бутова сурати поёнги бо чӣ размер дорем даиҷа дуюмаш мода десктоп макс гуфтаги дуруни компютера дар назар дора рабочий столи компютера чанда 2560 423 окей мекунем чихел рангам пештараша сохтем уже борикакши чихеле ки тофта истодааст дем чӣ дорем даҷа дем гӯя он картинкаи дигара мегирем он размери гуфтагӣ размера метием мечаспонем рост мегирем дуруни ҷои гуфтагӣ шур нигоҳ кунем полни ҳамун размер қоидаи размери гуфтагӣ худаш листай чашмака мегирем барои мода дар кор несозӣ сеюмаш 1855 ба 423 окей сеюм сурат бибинем ира бигирем мемонем размера подгонят мекунем инҳо мечаспонем бо ҳамун кори иҷрошудагиро мекунем як бори дигар бо ҷобаҷо мекунем
شم چشمکشم میگیریم. یک تای دیگه موده میمونه. چند دیگه موده 1546 با 423 خودش مونده. и размери ки ҳозир мондем охирон размера мобилни устройствода ҳамада телефонда дурмадаи канал поли ин ҳамқадари канала мебинанд. болои канала ҳамқадараш метавам картинка ки обши бояд битова ҳамин размери гуфтаги инами охирон сиёи ки тофтеста инҷа мондаги инҷа он десктоп минимум and mobile гуфтани гап планшету телефонои мобилиу бисёри чизои майдада ҳамкати нишон метиҳад. охирон размер шам мемонем. баъд метавонем як бори дига проверка кунем ҳамаш ҷои худаш омадай наомадай гуфта ҳамаш як борга гирён мекунем мебинем ки чӣ хел шид. ҳамаи мондагимон ҷуст дар размера туғри ҷои мондагишдай иш барои мобилни устройство телефонода нишонита канал иш барои гуфтем компютер барои планшету иш барои телевизор. метавонем сохранить кунем в формати JPEG размери худаш кати маълумай номша мемонем сохранить. баъд метавонем загрузить кунем дуруни YouTube да. бо як чизи дигара меша гуфта дар инҷа ки худаш чӣ хел ки мондаги барои текст желатинам текст ҳамиросда бинависена метавонем хай бо ягон логотипа ягон чизи сурати майда ки хитонай бо бимонен. размери хитонда маъқул ки бутова калон мемонен майда мемонен як тараф мемонен чор тараф мемонен иш уже ихтиёри хитон боқӣ омада барори кор.